ассалому алайкум биёндагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо навигариҳои футболи Тоҷикистон пешкаш мешавад. Тими Моҳун Багани Ҳиндустонро барои парвоз накарданаш ба Эрон ҷиҳати иштирок дар даври дуввуми Лиги чемпионҳои Осиё 2 бо дастаи трактори Табриз Конфедератсияи футболи Осиё аз лига хориҷ кард. Дастаи Моҳун Баган мебоист рӯзи 2 октябр ба шаҳри Табриз сафар мекард. аммо ин даста аз Конфедератсияи футболи Осиё талаб кардааст ки аз нигоҳи амниятӣ ва бехатарӣ бо далели муташаннид шудани вазъият бозӣ ба дигар гузошта шавад. аммо Конфедератсияи футболи Осиё аз дигар кардани низоми худ қуддорӣ намуд ва тими Моҳун Баганро аз мусобиқа берун кард. акнун ҳамаи натиҷаҳои ин даста бекор карда шуданд ва дар гурӯҳи А Равшани Кулоб, Трактор ва Алвақра боқӣ монданд. Равшан бозии аввалро маҳз бо Моҳун Баган дар сафар анҷом дода буд ва он бо натиҷаи мусовии 0-0 ба поён расидааст.